5 январ дар меҳмонхонаи Hyatt Regency шаҳри Душанбе маросими ҷоизасупории Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар соҳаи кор бо ҷавонон барои соли 2021 баргузор гардид. дар чорабинии мазкур Абдулло Раҳмонзода, раиси Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, Матлубахон Сатториён, муовини сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон, намояндагони дигар идораи вазоратҳо ва ҷавонони фаъоли кишвар иштирок намуданд. Абдулло Раҳмонзода, раиси Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, зимни ифтитоҳи чорабинӣ суханронӣ намуда, нақши ҷавононро дар пешрафти соҳаҳои гуногуни хоҷагии халқи мамлакат хуб арзёбӣ намуданд. бешак соли сипаришуда бо ҳама дастоварду муваффақиятҳо дар таърихи Тоҷикистони соҳибистиқлол бо ҳарфҳои заррин сабт шуд. зеро дар ин сол мардуми шарифи Тоҷикистон таҳти сарварии пешвои муаззами миллат ҷашни бошукӯҳ ва муқаддаси миллӣ 30-солагии истиқлолияти давлатии худро бо дастовардҳои таърихию бесобиқа таҷлил намуданд. таъкид гардид ки дар замони соҳибистиқлолӣ роҳбарияти олии мамлакат ба ҷавонон таваҷҷӯҳи махсус зоҳир намуда, ҷиҳати соҳибдонишу соҳибкасб гардидани онҳо шароитҳои мусоид фароҳам меоранд. ҳамин гуна ғамхориҳост ки имрӯз ҷавонон бо дасту дили гарм паи донишомӯзӣ буда, бо азбар кардани касбу ҳунарҳои гуногун дар рушду инкишофи меҳан саҳми арзанда гузошта истоданд. пас аз қисмати расмии чорабинӣ, маросими супоридани диплому ҷоизаҳо ба беҳтаринҳои соли 2021 оғоз гардид. Кумита дар номинатсияҳои гуногун беҳтаринҳои солро ба таври зайл, муайян ва қадрдонӣ намуд. ҷоиза барои шуҷоат ва ҷавонмардӣ. барандагони ҷоизаи Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар соҳаи адабиёт, рӯзноманигорӣ, санъат, меъморӣ, барномасозӣ, эҳёи ҳунарҳои миллӣ, техника, технология ва навоварӣ дар соли 2021, дар соҳаи адабиёт, дар соҳаи санъат, дар соҳаи рӯзноманигорӣ, дар соҳаи меъморӣ, дар соҳаи барномасозӣ, беҳтарин сохтор дар самти кор бо ҷавонон ва варзиш, ғолибони стипендияи Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, беҳтарин маркази ҷавонон, беҳтарин ташкилот дар самти кор бо ҷавонон, беҳтарин мудири бахши кор бо ҷавонон, беҳтарин корманди соҳаи кор бо ҷавонон, беҳтарин муассисаи тарғиботӣ, беҳтарин тарғибгари соҳаи кор бо ҷавонон дар саҳифаи иҷтимоии Facebook, беҳтарин роҳбари намояндагии маҳфили ҷавонони дар хориҷи кишвар таҳсил дошта, беҳтарин волонтёр ва 30 ҷавони муваффақ дар соли 2021. сиёсати давлатии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон имрӯз ҷавононро дар меҳвари хеш қарор додааст ва таваҷҷӯҳ ба насли ҷавон ҳамаҷониба аз ҷониби пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва дигар неҳодҳо эҳсос карда мешавад. و با شرافتی آموزی و شکوهی وطن در چنین موضوعهای سطحی جمهوریوی و بین‌المللی اشتراک می‌نماییم. واقعاً دوام صاحب استقلالی تحت سیاست خردمندانه اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان مقام و موقع جوانان در جامعه به مراتب بلند گردیده جلب بیشتری آنها و کارهای جمعیتی و اداره‌کنی سهم این قشر فعال جمعیت را بیشتر نمود. ҳамчунин дар маросими ҷоизасупорӣ барои болидаруҳии иштирокчиён барномаи фарҳанги фароғатӣ пешниҳод гардид. Наҷиба Муродбек ва Саида Нарзизода, Хаёми Комилҷон барои YouTube-канали Ҷавонон ТВ.